ниҳоди мубориза бо фасод дар покистон раҳбари мухолифини ҳукумат шаҳбоз шарифро ба ҳабс гирифт. ҳизби зери раҳбарии ӯ моҳи оянда нақша дошт бо тақозои истеъфои сарвазир Имрон Хон гирдиҳамоиҳои эътирозӣ ташкил кунад. шариф ки раҳбарии ҳизби Лигаи мусулмонони Покистонро бар уҳда дорад, 28 сентябр ба ҳабс гирифта шуд ва додгоҳи шаҳри Лоҳур қабул накард ки ӯ дар муқобили пардохти пули васиқа дар озодӣ бимонад. шариф бо шустушӯи пул муттаҳам мешавад. ӯ айбномаро рад мекунад ва исрор меварзад ки он ҷилои сиёсӣ дорад. шаҳбоз шариф бародари хурдии сарвазири собиқи Покистон Навоз Шариф аст ки соли 2017 бо айбномаи фасод аз мақомаш барканор шуд. Навоз Шариф феълан дар Британия ба сар мебарад. соли равон ӯро аз зиндон раҳо намуда иҷозат доданд ки дар Британия табобат гирад. ҳафтаи гузашта Навоз Шариф хомӯшии яксоларо канор гузошта ваъда дод ки ба воситаи эътирозҳо сарвазир Имрон Хонро бартараф мекунад.